салом алейкум бародаро. Як шераки зебо дар васфи Зарина мабая Зара гуфта мехонам. Шеър барои қофия ва радиф шиқояту биёд. Рафтем. Ты э Зара девона накун мара. Сай Муҳаммад баи сухан широш дили сатаҳо духтара мебара. Ты Зарина дар дилат гирифтай кина, сангат мезанам бо дина, чӣ ба намевардори телефона. ма ҷамъи ту баробар мешем якҷо, агар ки нахоҳӣ ту майлиш мешем бо ҷудо. Ты э Зара девона накун ту мара. ма баи суруди хондагим карочи ба япо хезондам ҳамара. Чӣ хела? Ман микрофонро тестем. Блогера берам.